ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 10 ноябри соли 2021 1000 рубл 159 сомониву 10 дирам, 100 доллар 1129 сомониву 65 дирам. Дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Нархҳо аз 70 000 сомонӣ сар мешаванд. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтаза бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шумо дар кора. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Куло, духонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 58-ум микрорайони шаҳри Куло, доми 2, назди мактаби 5. Нархи хона 200 000 сомонӣ. дӯстони азиз, пеши давомтии навор як эълон мебошад. велосипеди фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, метро Кузьминки, Зеленодольский 33. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана 8922 518 81 05. Назриев Шариф мебошад соҳибаш. нархи велик 8500 рубл. дӯстони азиз, марҳамат, аз номи канали Дом TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Чорякорон, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, Чорякорон аввал дар ноҳияи Рӯдакӣ буд. аз моҳи январи соли 2021 ба ноҳияи Сино гузарондагианд. то ҳамон вақте Рӯдакӣ буд. қариб як сол мешавад дар ноҳияи Сино ҳаст. 7 сотиқ замин дар ҳавли ду бинои истихоматӣ, як этажа, дуюмаш 2 этажа. ҳар як бино дорои 3 ҳуҷра, як долон мебошад. ванна, туалет, хонаҳои ремонти люкс доранд бо ҳама таҷҳизот таъмин, дорои 2 линияи свет, 2 линияи об, боғи мевадор. аз назди дарвоза канали об мегузарад. канализатсия дорад. маршрути 48 55 121 135 мегузарад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана рақамҳои 30 40 64 38. рақамҳои WhatsApp мебошанд. дӯстони азиз, нархи хона 1 350 000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экрана. боз арзон ҳам мешавад ва варианти алишӣ бо сексия дар шаҳри Душанбе низ ба назар гирифта мешавад. обшӣ дар хона 10 дар хона мебошад. 3 та санузел дорад. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, 20 сотиқ заминаш мебошад. қати 1 дар хона ва 2 этажа дом. хона ремонт надорад. пеши хонада газ ҳаст, свет ҳаст. об гузарондан дар кора. дар село ҷойгир аст. аз шаҳр 2 километр дур мебошад. дар Юрьев Полиский район, Владимирский областда қарор аст. нархаш 400 000 рубли русӣ, сомонӣ ва доллар дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, дар Свердловская област, город Качканар. хонаи заминӣ мебошад. 15 сотиқ замин, 3 дар хона, бо калидораш, свет, об дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш ҳаст. дар наздикии хона мактаб, садик, магазин ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз, нархаш 1 миллиони рубли русӣ мебошад, сомонӣ ва доллар дар рӯи экрана. соҳибаш дастуршуна сум лозим шудагия, барои ҳамин ба фурӯш мондагиянд. марҳамат, аз номи канали Дом TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дӯстони азиз, дар Гулистон, пеши циркда мебошад. як хонага бо масоҳати 23 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне ки чизе ки мебинед дар хона ҳамаш меистад. нархаш 18 000 доллар, бо арзон ҳам мешавад агар харидори конкретнӣ бошад. марҳамат.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 10 микрорайонда, доми 39. Якум мошинада ҷойгир аст, 2 ҳуҷрага мебошад алоҳида, мутаассифона маслиҳаташ аниқ нест. Кухнӣ бо балкон якҷоя кардагӣ дар балкон кат кардагӣ аст. Бо ҳама ашёҳои хона фурӯхта мешавад, яъне бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Нархаш 230 000 сомонӣ бо маслиҳатам мешавад. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. Марҳамат, аз номи канали Дом Тиҷей гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хурӯсон аз шаҳри Бохтар 12 километрай наздикии дарёи Вахш мебошад. 14 сотих замин, дарахт шинондагиянд, 4 дар хона, 2таш ремонт кардагӣ, 2таш беремонт. Баняи калидор, ҳамаш дар дарун шуд. Дӯстони азиз, нархаш $30,000 мебошад. Савдоам дорад. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. WhatsApp, имо ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дӯстони азиз, як хонага квартира бо масоҳати 47 метри квадратӣ, шумояро метавонем ба 2 хонага табдил тиҳен. Дар 16-ум ошёнаи бинои новостройка. Хона бе ремонт мебошад. Коробка ва ҷойгир аст дар голубой экран, бивши голубой экран. Дӯстони азиз, ҷош бениҳоят ҷои хуб аст, наздикии рӯпарӯи супермаркети Пайкар аст. Дома январи соли 2022 месупоранд. Айни ҳол фасадша зарестанд. Нархаш бошад 248 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ира бигем марказам ба ҳисоб меравад. замини фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 6 сотих замин мебошад. дар 1 ва 2 микрорайон ҷойгир аст. рости гап нафаҳмидам чӣ хел, лекин соҳибаш ҳам гуфтага 1 ва 2 микрорайон. нархаш 70 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар 6-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. Коробка ва ҷойгир аст дар 12-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. соҳибаш мегӯяд, ки 90% ҳамсояҳо аллакай зиндагӣ доранд. дар назди мактаби рақами 9 ва магазини Ваҳдат ҷойгир аст. нархаш 150 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар 1-ум ошонаи бинои советӣ. Откритый лестница мебошад. дӯстони азиз, хона ремонт дорад ва қарор аст дар 112-ум микрорайони шаҳри Душанбе. нархаш 237 500 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Корхонтепа, 3 сотих замин, 3 дар хона. соҳибаш мегӯяд, ки хона срочна фурӯхта мешавад. дар наздикии беморхонаи Қараболо қарор дорад. нархаш 235 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, як хонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 1-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар дӯстии халқҳо. соҳибаш мегӯяд, ки бинои нави замонавӣ иборат аз 6 ошона мебошад. хона дар 1 ва 3 ошона дорем. худи ҳамин хона дар 1 ошона ҷойгир аст. бисёр арзон намешавад. харидор бошӣ, аз пеш омада бинед. маслиҳат дар даруни хона. нархи ҳамин хона 168 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 11-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт, коробка ва ҷойгир аст дар Хитой бозор. кадоме надонад Хитой бозор дар куҷа? Ин аз ҳамон
аэропорти шаҳри Душанбе поёнтар мебошад. Дӯстони азиз, дар ин территория хотиррасон мекунем, ки ягон намуд сексия набуд, ягон на бинои советӣ, на новостройка сохтагӣ набуд то ин вақта. Ҳамаш ҳавлия. Инамин новостройка ки айни ҳол сохтаистанд, жилои комплекси Platinum Plaza якум бинои новостройка мебошад дар ин территория. баробари ҳамин хона мактаб, детский сад ва торговый комплекс сохтаистанд. худи ҳамин хона дӯстони азиз дар блоки N ҷойгир аст. намарҳамат аз сурат дида метонед. нархи хона 217 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. ва рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои агентства мебошад. дӯстони азиз, дигар квадратура дар дигар ошонаҳо ё ки дар дигар раёни шаҳр ёфта метавонанд. марҳамат метонед обращаться кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор Уртабузда ҷойгир аст. 7 сотиқ замин, 3 дар хона. соҳибаш мегӯяд ки срочно фурӯхта мешавад бо нархи дастрас ва арзон. хонаҳо ремонт доранд. дӯстони азиз, нархаш 160 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набурмон. раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо кардед. ҳатман дастгириро фаромӯш накунед. дастгирии шумо барои мо бениҳоят лозим мебошад. то боздид, барори кор шумода. худо нигаҳбон бо то бошад.